дуруд ба ҳама. Дар iPhone роҳи осони китоби электронӣ скачат кардан мавҷуд аст. Якум роҳ аз интернет роҳе аз ҳама осон мебошад. Дуюм роҳ аз барномаи бук. Дар барномаи бук ҳамаи китобҳо дастрас нестанд ва барои ҳамин аз роҳи якум истифода мебарем. Аз интернет китобҳо бо забони тоҷикӣ, русӣ, англисӣ скачат карда метавонем. аввал ба браузери Safari медароем ва дар сайти rester.me дохил мешавем. дар сайти rester.me китобҳоро метавонем бо форматҳои EPUB, FP2 ва MOBI ба iPhone скачат кунем. масалан китоби Гарри Поттер и Дары смерти. форматҳои мувофиқ барои iPhone EPUB аст. дар ин ҷо китоби Гарри Поттер и Дары смерти нишон дода шудааст. автори ин китоб Джоан Роулинг мебошад. ин китоб бо забони русӣ тарҷума карда шудааст. формати EPUB-ро зер мекунем. китоб скачат мешавад. боз интизор мешавем. ба барномаи бук дохил мешавем. китоби Гарри Поттер и Дары смерти скачат карда шуд. ин барномаи бук мебошад. ба китоби Гарри Поттер медароем. акнун шумо метавонед ин китобро дар iPhone-атон хонед. дар ин ҷо видеоролики якуми ман ба охир расид. то боздид бародарон ва хоҳарони азиз.